ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 17 январи соли 2024 1000 рубли 125 сомонӣ. ирӯза навор дорем хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, квартираҳои мақсад арзон баҳри шумо аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Ҳисор, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кӯлоб, ноҳияи Турсунзода. Квартираҳои арзонам дорем, бачаҳо тамошо кунед. Дар ҳамин навор лайкотон назанед, дар канал подписатсия кунед. Подписатсия вақте ки мо навор кардем хабардор мешавед. бовар дорам ай канали мо ягон хона мошини арзон шумо меоем бирдор азиз. дар комментария нависед аз кадом маркаи мошино, хонаҳо, замино шумода маъқулай, аз куҷо туристон ҳаракат мекунем, аз рӯи комментария навор кунем барои тамошобино. качесвара баланд кардан навора то охир тамошо кунед. маълумотое ки мегӯмтон бачаҳо бо диққат гӯш кунед. برای реклама кардан имо WhatsApp хона, мошин, замин, квартира боша оришин рекламач мекунем, савдо кардан метентон. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб бардар азиз. шаҳри Кӯлоб деҳаи Обшорон меган. 140,000 сомон нархш. 4 комната, ами хел басемемула гвардоштагиян. проект фасони хушроакай, 4 сотих замин масоат дорад. рақамҳои телефон ё ин ки WhatsApp занг зада аз номи канали Саудо ТВ ё ин ки Auto TV занг зада маслиҳат гиред. мо ду канал дорем, Саудо ТВ, Auto TV, тамошо кунед. мақсад мега бо савдо ҳам мешава. тамошобинои азиз гуфтагиай хона то кришаро омадагиай, ҳамин хеле проект фасон карда гириш забор гиртагиай. хоб дар наздикиш то равшана мега, мақсад уқадар раҳи дурам нестай, об свет дорад, устарбо гузарондагиан, ҳама тарафа қонуну қоидааш қатъӣ. касоне ки харидори қизиқ ҳастин, ҳамон нафаро занг зананд, бо мақсад арзон ҳам мекунем. ҳамон нафарои харидори қизиқ ҳастанд муомила мекунем, мега арзон ҳам мешава. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бародар азиз. дар теппаи Самарқандӣ, 4,6 сотих замин масоат, 290,000 сомон нархш. телефоношон WhatsApp ҳардуш кор мекунад. телефони мегафон ё ин ки 501 Next. хона бо тамоми шароити зиндагии муҳайё шудагиай. ҷои мошинмонӣ дорад, анҷомхона, ҳоҷатхона, ошхона, баня ҳамаш ҳастай. 3 дар хона, 5 ба 3 кухни даруни хонада дорад, баня даруни хонада. оби гарму хунук ҳамаш ҳастай. оби давлатӣ чоҳ ҳам дорад. оби ҷӯйборам ҳастай дар як тарафи хона. мақсад ҷӯйборда об рафтан мегирад. постоянӣ гирди хона забор гирифтагиай. проекти хона мақсад ҳамин хел чихеле ки дидестен дар рӯи экрани телефону компютеротон бачако. об ҳастай. дига фикр мекунем ки ҳамин хона арзона бачакое ки мақсад мо да занг мезанем, хоҳиш мекунем хонаи арзон монем. ҳамеша ёфтем просто проблема доранд, ба ҳамун хотир мақсад проблемаи зиндагӣ қатъӣ фурӯхтестан бачако. занг занед аз номи канали Саудо ТВ, Auto TV арзонтон мекунад. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат якчанд дона мақсад хона доранд. дар райони ЖД станция бародар азиз. дом 12 этажай. дар 9 этаж як то духонагаи 90 метри квадрата. дар 10 этаж ду та духонагаи 75 метри квадрат ҳастай. нархошон 1 метри квадрати $240. рақами WhatsApp барои муроҷиат кардан мондагием. тирезаҳои хона мега тарафи раҳ нигоҳ кардагиай. вақт мақсад зиқ мешай, дараҳои мекунӣ, тарафи раҳа тамошо мекунӣ шаҳра. айни ҳол сохтмон дар 7-ум ошёна рафтеса бачако. мақсад дом 12 этажай, 7-ум этажда катлаван хестагиай. то моҳи сентябри 2024 мега иҷозати ремонт дода мешавад. охири сол мақсад дома меспоранд. касе ки мехара ҳамин рақамода занг аз номи канали мо фақат. мақсад арзон ҳам хонаҳоро дорем. марҳамат занг зад маслиҳат кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур мега 550,000 сомон нарх. 3 комната хона, 2 сотих замин, полни шароит муҳайё кардагиай, об свет, канализатсия ҳама тарафа бачако. мақсад мехарем зиндагӣ карда мегардем. хона дар назди Ашан.
дар назди институти налог баня, кухни, ҳоҷатхона, обсвет дора. иваз мешава бо ягон сексия мега боша. Агар алиш мекунем, мақсади гап ки бачако сексиятон арзон боша, агар сумшон метен ё ки қимат боша, у тарафша ҳамин рақамҳои 556 занем, занг занем, маслиҳат кунем бачако. агар дар шумо хонаҳо боша, мошинҳо, заминҳо, квартираҳо боша, дар рӯи экранатон имо WhatsApp барои реклама кардан мондагем. метонен дар WhatsApp нависен, занг назанем бачаҳо. Дар WhatsApp нависен, суратоша, маълумотоша, видеоша рӯй кунем. мо дар навори баъдна дар ди YouTube канал рекламаш мекунем. TikTok, Instagram хоҳем дар роҷам рекламаш мекунем. хулоса савдо карда метентон. занг занен, маслиҳат мекунем ҳамроҳи шумо. панҷум, квартираҳои фурӯшӣ бардор азиз. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, Регарда қарор дорад. нархҳошон бо маслиҳат 1 метри квадратӣ 330 то 350 доллар дорад. пешпардохт 20 то 40% сум шаметен, далши ипотекаи бефоиз аз 2 то 3 сола. рақамҳои WhatsApp-ша занг занен. шаҳри Турсунзода, Регар, якум микрорайон дар назди литсеи мактаби 86-ум, боғчаи кӯдакона, поликлиника шаҳри Д. хоб, лифти замонавӣ бебарқ бо инвертор дорад. полни шароитҳо фасон кардагай. якамон 4 объект дорад. якум объект бучидагай, спурдагай, дуюм объект 7 этаж рафтисай, сеюм чорумша зангзамаса кунен. хулоса хонаҳои арзон дорам бачако. ҳамин якада занг занен, WhatsApp 959 муомила кунен. муомила чизи хубай. мегзарем ба шашум, хонаи фурӯшӣ. бачакое ки аз шаҳри Душанбе хоҳиш карден, рости ҳамирӯза ака каму беш назар ба наворои пешина хонаҳои арзон ёфтем бачако. гуфтем ки дар канал подписатсия кунен. вақте ки мо навор кардем хабардор мешен. бовар дорем ягон хона мошини арзон ай канали мо меоем бардар азиз. подписатсия кунен, зангулаш қатӣ фақат. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Чимтепада қарор дорад. 275,000 сомон нарх. хона ҳамин састаянӣ, 3 комната, 2 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои телефонша мондем. кухни ва ҳамом алоҳида, об, свет дорад. доимӣ, наздикии роҳи Калондай ба пеши хона, маршруткаи 2954 мегзарад. маълумоти пурра. рақамҳои телефона мондем. занг занен, муомила мекунем, меган соҳиби хона. барои агаротам камтарик ҷо мондаге бачако. ин ҳамин қадар ин тарафаш ҷои гараҷи мошино. хоб хонара фасон кар раёнеги зинда мекунем. мегзарем ба ҳафтум, мағозаву аптекаву поликлиникаи фурӯшӣ. мағозаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Леваканд деҳаи Тиятош меган, дар ҳамуҷа қарор дорад. 100,000 сомон меган. 3 комната, 5 сотиқ замин масоҳат. пушти ҳамин мағоза аптекаво мақсад ҷои мӯи сарпаскунӣ 3 комната дорад. пуштиш алоҳида бо ҷо барои хона кардан ҳастай бардар азиз. мақсад удобни ғалтаga касе ки мехарад дар қафош занета месозӣ, зиндагӣ кардан мегардӣ. мағоза, сартарошхона ва дорухона. барои хона ҷой дорад. паси зданияда 4 сотиқ мебошад. об, свет дорад. дар наздикии мактаб ва бунгоҳи тиббӣ мебошад. мақсад балинса ҳастай. миян аз шумо дору мегиранд. касе ки мехара марамат зангзан маслиҳат кунед. аммо тарафҳои Сарбанг мегӯяд 6 километр дурай. хоб, маълумоти пурраша бигирем бачако, маслиҳат кунед. лайкотон абзанед бачако азиз. мегзарем ба ҳаштум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, нарх 250,000 сомонӣ. 4 комната, 6 сотиқ замин масоҳат дорад. фавран фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дорои 4 ҳуҷра, калидори калон, ошхона ва ҳамом дар дохилаш. ҷои кардашудагиай, баландии фундамент аз рӯи замин 1 метр. хона баландӣ, мақсад ами састаяниай. хоб, хонаҳои калон ҳам сохтаган бачако, временка ҳам дорад, дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад, чӯбу тахта ҳамаш ҳастай бачако, аммо асбобои устогӣ хулоса дорад. хона ба кирпич вардоштагӣ, касоне ки харидори аниқ ҳастанд, ҳамон нафаро занг занен. аз ҳама муҳим меган амин бародармон ки ҳамсояҳои хуб дорем, бо инсонҳои хуб ҳастанд.
дар ислом омагай бачако ки ҳами ҳамсояи хуб доштан як баракатам бо дигар. мегзарем ба нӯҳум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор. хоб нигоҳ кунед ака, дар деҳаи ҷавонон ҷамоати дурбадда қарор дорад. деҳаи ҷавонон учхозда. нархша 400 000 сомон меган. 4 комната 4 сотих замин масоҳат дорад. бо тамоми шароити зиндагии муҳайё шудагиай, хонаҳо фасон карда замонавӣ ремонт кардагианша. 4 комната 4 сотих замин, кухни, ошхона, ҳамом мақсад дорад. об ҳастай, светш ҳастай. такси то пеши дарвозара мақсад раҳда миёратон то хонатона мақсад миен. ҳамин хеле ремонт кардагӣ касоне ки харидори аниқ ҳастен, рақамошон занг занен, маслиҳат кунен, хонара бихарем бачако. мегзарем ба даҳум, хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе гипразем дар чимтепа қарор дорад. нарх 319 000 сомонӣ, 3 комната 2 сотих замин масоҳат. ҳамсояҳо ҳама як хел дароза доранд бачако, нигоҳ кунед чӣ хеле фасонакай. як маслиҳат кардагиан, мақсад як забонӣ. 2 сотих замин, 3 дар хона, як этажа, хона мега 83 метри квадратӣ. 2 сотих 10 ба 21 ай мақсад масоҳат шуда. хоб мегирен далши бо мақсад падабоян ҳамашон, ҳамин хел саб сафед кардагиан, шпаклёвкаш қатӣ, ремонти саб сафед. мегирен зиндагӣ мекунен. мошин мегирем мега мақсад ака варианти алиши ҳам дора, ягон мошин боша мегирем, болоиш пулма битан мега да. мақсад ягон мошини 100 000 боша, агар бо як 200 000 дига метен, хонара мегирем, ремонт карда мақсад зиндагӣ мекунен, афорд мекунен ба нумтон. хай бо худотон бачако, занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азиз, хоҳишай ҳаматон дар ҳамин навор лайкотона бизанед, меҳната қадр кунен. мақсад мо шумо гуфтан навор мекунем. касоне ки дар канал меҳмон ҳастен, хушомаден, подписатсия кунен, лайкотона бизанен. барои реклама кардан номери ма, мошин дорен, хона дорен, замин, квартира, техника, аппаратур боша, агар дар имо ватсап рӯишон рекламаш мекунем, мақсад дастгирӣ кунен. навора падилиса кунен. бачакое ки хонахар ҳастон, рӯишон кунен, канал тавсия кунен. хай бародарас то навори баъда худтон эҳтиёт кунен.